ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз 12 хонаи дига қабул кардем ки хонаҳои арзон ва бо нархи дастрас. хонаҳои тайёр сар мешавад ки аз территорияи Душанбе ва Рудаки Ленский бо нархи 67000 сомонӣ хонаи тайёр ҳастай, бо нархҳои 60000 сомонӣ ва 90000 ва 85000 ва болотарам ҳастай. квартираҳои фурӯшӣ ҳастай аз шаҳри Душанбе арзон, Қурған ҳастай ва аз тарафҳои Хуҷанд, Ҳисор, Ваҳдат бо аз Рудакӣ дигар тарафам ҳастай. хонаҳои арзон, квартира, замин ҳамашон бо нархҳои дастрас. барои ҳамин навори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментарӣ нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира даркорае мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем баъдрон сурат маълумот ҷаро кунем, мо фурӯшда рекламада мегузорем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 146 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем. марамат рафтем. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ дар Ленский район гуфтага аст. деҳаи Ҳасанобод гуфтага аст, болои Мазор ҳамихел нависидан ки ҳамихели ном ҷо дошта. ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Ҳасанобод, болои Мазор, яъне ки ҷои хонаи нав ҳама зиндагӣ дорам. ҳамагӣ 6 сотиқ замин ҳастай ки ду дар хона кардага бадорон ки якта калидор ошхона барния ҳамаш дурмӯ шуда ҳастай. ошхона барния ҳамаш отдельния мегад. боз барои 4 дар дига хона мегад. фундаменtoш рехтагии тайёра, қати арматурош бо арматурам буродагӣ ҳастай ки метавонӣ ки хеле угулоша мисол арматур кати маҳкам хеле чикне мобайни деволда ранги проектҳои нав кати бардорон. гирди ванаш полни худ маҳкам ҳастай. боз як ҳамаз дига санг хумам хеле шебен, яъне ки якзели ҳастай. об свечам ҳаста мегад, ҷои хуба мегад барои зиндагӣ кардан. фақат камтар дига мисол расход дорад ки мисол хонара рангу буруш катур ҳамихе корош мондагӣ ҳаста бардорон. ду дар хона ҳастай коробка ва 4 дар дига хона фундаментош рехтагӣ. ҳамагӣ бо нархи 106000 сомонӣ мегад. нархша бо арзонтар мекунем, муомила карда метем. ҳуҷҷатҳои хона сатфои номерои Тоҷикистон ҳаста, мегафон лайф дора ва номерои Россияда WhatsApp пайваст дора. марама дига маълумотша гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст, пеши бозори Корвон, роҳи Тут, назди масҷиди Муфтӣ. бениҳоят мегӯяд ҷои хуб дай. ҳамаи самт мегӯяд рафта мешавад пеши бозор, ҳама чиз дар наздикиш ҳастай. ҳамагӣ 2 сотиқ замин ҳастай ки 4 дар хона кардагӣ тайёра бадорон. якта калидор ошхона барния кухнӣ дорад. хона мегӯяд проектҳои замонавӣ, яъне ки ремонтҳои ҳар як кадомшон бо сифати аъло ва пеш мегад мисол ремонт кардагия. хона мегад ремонтуш люксае. дар дуруни хона қолин, парда, кухни, гарнитур, кондитсионер ҳамаша мег қатиш метиҳем. обсӯриш доимӣ ҳастай, бениҳоят ҷои хуб ҳастай. рӯи ҳавлиша михали бо проектҳои ранги навес кардагия, ледни мисол барои сарқин шудан. хай дидасем дар мисол даруни хонаҳо чӣ хел ремонт дорам ва чӣ хел мисол хонаи тоза ҳастай. ҳамагӣ бо нархи 460000 сомонӣ мегад фурӯхта мешавад. бо арзонтар ҳам мекунем, мегад муомилаи хуб дорад. ина рақамҳо ба вилоншон кор мекунад ва дар ин рақамҳошонам WhatsApp пайваст, ҳуҷҷатҳои хона 100% ҳамаш мисол тайёра мегад, дар омада зиндагӣ мекунем. ҳамаи шароитош ҳаста бадор бе таъриф. ина хай дар навор дидесен. кадоми шумо мехарем бо арзон мешавад, марамат тамос гирем. сеюм квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон, қисми квартираҳои фурӯшӣ ҳастад баъдрон аз шаҳри Душанбе ҳастад ки дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст, наки тарафи колхози Россия баъдрон. ҳамагӣ сехонага квартира ҳастад ки дар якум ошина қарор дорад, 58 квадрати метр. бо обсве таъмин ҳастад, ошхона барния кухни дорад, ремонт кардагия мегад, бо ҳамаи чизи чораш мегад. якум ошинае ҳамаш мисол қоидавӣ мегад. сехонага ҳамаи шароитош муҳайё ҳастад, термис, об, свет, ҳамаш кухни барния ошхона отдельни ҳастай. бо чизи чораш мегад соҳибшон, хай бо чизе ки мисол нафаҳмида аниқ карда мегирем. сирошна мегад мефурӯшад бо нархи 290000 сомонӣ баъдрон бо арзон ҳам мешавад, муомила дорад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, назди колхози Россия гуфтага аст соҳибшон. рақамҳошон кор мекунад, марама дига маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем. шумо дам агар квартираҳои фурӯшӣ, хонаи замин ё ки замини холӣ, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан набошад баъдрон сурат маълумот ҳамаша гирифта рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ва боварӣ дорем ки лайкотонам фаромӯш намекунем, мегузорем ва чӣ хонае ки мехаред нависед, албатта мо ёфтем ҷудо карда баҳри шумо навор карда пешкаш мекунем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат гуфтага аст, деҳаи Семиганҷ.
мисол аз хел гуфтам деҳаи диамон гуфтагааст ва ҷамоати деҳоти Симиганҷ мега соҳиб шум. Ҳамаги 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардаги бадон ки хона коробкаки так шуда подвал ошхона байнаи кухни дурун шуда 3 та мега ҷои подвал мега так шуда проектои нав кати хона хай чихар десад мисол коробка аст бадро кухни ҳамон мегад калидор ҳамаш ҳастай. Харидори аниқ боша мега ҳамин хонара арзон када метия мега срочна пул даркай бо нархи 120 000 сомонӣ. Одамоне ки мега срочна сумкати мегирам мега бо яъне арзонтар мекине мега мисол камтар саросиба мега сум даркурай. Рақамошо рақамо мегафон аст бадро кадоми шумо аз территорияи мисол ами Ваҳдат Симиганҷ хона хар бошен хай хонаи коробка камтар мисол кор дорад. Шкатур монтаж мисол дар терезам хай короша худотон мекунем. Марҳамат занг зани лайкотон фаромӯш накунед чи хонаи даркор нависен пешкаштон мекунем. Квартираи фурӯши навбатӣ аст бадрон даст шаҳри Душанбе гуфтагааст дар ноҳияи Рӯдаки бадуни азиз повороти фабрика гуфтагааст соҳиб шум. Ноҳияи Рӯдаки повороти фабрика аз повороти фабрика мега то хонара ҳамагӣ мега 200 метр роҳ. Як хонага квартирае ки духонагаш кардаган дар 5 мошина қарор дорад 40 квадрати метр. Боб свет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термис ҳамаш аст. ремонтои замонави аст мега ҷошҷои бениҳоят хуба мегад одамо зиндагӣ доранд мисол ҳама чиз дар наздикиш ҳаст. омада бине мега айпеш маъқул тошид мегад нарша мега арзон када метием. нархи квартира бадоради 300 000 сомонӣ аст ки боз арзонтар мешавад. 300 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. духонага квартира 5 мошина 40 квадрат метр квартира ки нав ремонт кардагӣ мега мисол яъне шумо якум бор медоред зиндагӣ мекунед. лайкотона фаромӯш накунед чи хонае ки мехаред нависен пешкаштон мекунем. агар ки шумо дошта бошед хонаи фурӯшӣ инам хеле сурат маълумот чорикин фурӯшта мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон дар якшанбе бозор гуфтагааст ай бозори якшанбе бозор мега ҳамагӣ то хонара 3 километр мегад роҳ аст бадун ҳамин хел соҳибшон гуфтям. хоб 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардаги бадорад ки хона коробка аст яъне мисол боғи чикати яъне хонаи лӯӣ аст ки хонаи навсохт хонаҳои времика қати калидор баня кухнишкати як калидори мега дароз дора мега ва ду дар хонаи дига мега соҳибшон. срочна мегад мефурӯшад бо нархи 60 000 сомонӣ бародарон бо арзонтар ҳам мешавад. омада аз пеш бине мега маъқултон шед савдо мекунем. аз бозори якшанбе бозор мега то хонар ҳамагӣ 3 километр роҳ аст. марҳамат дига маълумоти пурраша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдон ҳаст бо аз территорияи Рӯдакӣ аст ки Ленинский район пеши поликлиникаи 4 гуфтагааст тарафи кирпични яъне ки ҳамихе нависан кирпични баъдон азиз аниқтар маълумотша мегирем Ленинский район. хоб 4 хонага квартира аст баъдон ки дар 4 мошина қарор дорад 78 квадрати метр. 4 хонага квартира баъдон дар 4 мошина 78 квадрати метр. дар пеши дом мегад мактаб садик мағоза ҳама чи ҳаста мега хона ҳама чи обшим дорад усуловиёш мекати ҳамаша метиян яъне мисол кондисионер мисол газ амхали мисол мошинаи ҷомашӯӣ термис телевизор холодильник ва сета мегад балкони калон дора мега бо яктага веранд мисол даруни хона мегад бениҳоят кушода аст ҳамаги 78 квадрати метр. бо обсвети доимӣ таъмин аст ошхона баня кухни дорад. нархи квартира мега 235 000 сомонӣ аст бо арзон мешавад яки хоҳиш дорад ки аз соатҳои 7 саҳар то соатҳои 10 шабо мега занг занад дигар вақт мегад нороҳат накунанд. ба кадоми шумо ки дар кори марҳамат занг занед. ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон бояд таги аст ай ноҳияи Рӯдакӣ аст ки Ленинский район хонаи замине ки нагуфтанд ки дар куҷоша фақат адреси пурра ноҳияи Рӯдакӣ Ленинский гуфтанд тамом. ҳамагӣ 6 сотиқ замин аст ки ду дар хонаи веремика кардага бадорон ки средний ремонт дорад. бо обсветам таъмин аст ошхона баня кухни гирдаш маҳкам аст дар терезаҳои нав часпондагӣ свет дорад ва шкатурам кардагӣ. хонаҳои времика хай мисол як рангу бор ба дили худон мекунем яки хона арзона кай нархш мега 67 000 сомонӣ аст бадарон бо арзонтар мешавад. омада аз пеш бине мега яъне ба арзон мекунем. инамҷа рақамо мегафоншон аст кор мекунад агар рақамошон кор накард номерошона сахран ки мумкин имо васаб дошта бошад барое ки баъзе вақт мегӯяд мисол бисёри баъд занг мезананд номерошона мекушанд. дӯстони азиз ҳамин хел ҳастай ноҳияи Рӯдакӣ нархи 67 000 сомонӣ. марҳамат дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем.
квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бӯстонӣ дар кӯчаи исмоили сомонӣ гуфтага аст соҳибшон. шаҳри хуҷанди бӯстонӣ кӯчаи исмоили сомонӣ духонага квартира аст баъдон ки дар 5 мошина қарор дорад 60 квадрати метре. шумо агар хоҳед намира сехонагам кадам метавонед 5 мошина доми нав аст ки неки коробкаи без ремонтае. ҷои веран ва балконам дорад ки мисол ин домҳои нав аст ки мисол камтар балконшон хеле дигар хел проектае мисол чизои замонавӣ. хона мисол хай рангбор ҳама хел корош мондага аст баъдон фақат дар тирезаҳои главни часпондага аст мисол дигар короша худатон мекунем. ҳамагӣ бо нархи 240 000 сомонӣ мегам мефурӯшем бо арзонтар мекунем метем мега соҳибшон ина рақамҳои телефоншон кор мекунад. аз шаҳри хуҷанди бӯстонӣ хонаи мисол коробка хай баъзе корош мондага аст бо нархи 240 000 сомонӣ новостройка арзонтар мешавад маромад занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи гургхӯрда гуфтага аст соҳибшон. шаҳри ваҳдат деҳаи гургхӯрда ҳамагӣ 8 сотиқ замин аст ки 14 хона дорад баъдон ки хонаи дуошина аст ки бо обсвет таъмин аст ошхона байния кухнӣ дорад. дарони хонаҳо мегӯяд хайр ремонт дорад нафта ки ҳамаш ҳаста нест мисол барои зиндагӣ уже мешавад обсвет шам аст хонаи нав кардагиам бардорон хонаи дуошина срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 179 000 сомонӣ бардорон арзона мешавад. обсвет мегӯяд не ки доимӣ дора мегӯяд мисол обуш қоқ намешавад ва светам аст. рақамои телефон мегафон аст кор мекадоми шумо ки харидор бошед маърамат дигар маълумотои пурраша гирем. дӯстони азизи мо лайкотона фаромӯш накунед аз шумо боварӣ дорем ки лайкотона мегузорем чӣ хонаи замини квартира ки мехаред нависед албатта ки ман ёфтам мисол навор карда пешкаштон мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ҳаст аз шаҳри душанбеи пойтахт дар райони сино гуфтага аст маяковский. як хонага квартира аст ки дар 3 мошина қарор дорад 28 квадрати метре бо обсвет таъмин аст ошхона байния кухнӣ дорад. доми кирпич намегӯяд ремонт ҳаст баъдон азиз бо ҳамаи удобстваш мега аст наздик мега ҳамаи чизои даркорӣ мисол аптека мағоза ҳамихел чизо наздик аст. райони сино маяковский ҳамагӣ бо нархи 280 000 сомонӣ мега нархи квартира мондагием бо одамоне ки мехаранд мегӯяд наличи бо арзонтара мешавад. чанха арзон мекунад мека инаша худатон қатъи одамои хонафурӯш квартирафурӯш мисол маслиҳат мекунад рақамошон мегафон аст бо ҳамаи шароитош ремонт дорад обсвет ошхона байния кухнӣ ҳамаш қоидавӣ маърамат дигар маълумотша аз соҳибашон гирен. шумо дам агарам хали боша фаромӯш накунед сурат маълумотшо рекунем фурӯшта мегузорем обязательно лайкото назанед дӯстон азиз хизматҳои мо ҳамаш барои шумо лайка дареғ надорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон аз шаҳри ҳисор аст ки чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш карданд ки аз территорияи ҳисор квартира монем ина баъри шумо дӯстон квартираи арзон ки 4 хонага квартира дар шаҳри ҳисор дар қарор тарафҳои мисол шаҳраки шарора гуфтага аст кӯчаи домло ҷонов гуфтага аст соҳибшон яъне домло ҷонов квартира 20 гуфтага аст доми 7 4 хонага квартира баъдон дар 4 мошина қарор дорад 71 квадрати метре бо обсвет таъмин аст ошхона байния кухнӣ дорад. квартира мегӯяд бо ҳамаи чизи чорашкатӣ кухни гарнитур дорад термис дорад стиральни машина автомат яъне ки шифонери калон ҳама хел чизо дорад мегӯяд соҳибшон шаҳраки ҳисор мисол ва шарора гуфтага мисол кӯчаи домлоҷонов доми 7 квартира 20 азиз хай бисёре бод гап намезанем мегӯем ки нархи чанд 247 000 сомон нархи квартира аст не ки бо арзонтар мешавад 247 000 сомон баъдон 4 хонага бо нархи арзон одамоне ки мехаранд мега бо арзонтар кадам мете мега срочно сум дар курай рақамҳои билайншон кор мега ҳадоми шумо харидор бошед маърамат занг дигар маълумотша гирем. шумо дар хали хона квартира аз замин барои фурӯхтан боша роҳи кунед рақамҳо мегузорем. ин буд 12 хонаи фурӯши мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.